Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем. Зинда бошед нафарое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед, бовар мекунед, билет мекунед. Ҳаматон да ҳурмат. Дар аэропорти Внуково қарор дорем. Мақсад ай видео шуморо ай нарх навои билет хабардор кардан ва вазъият дар аэропорт Внуково чӣ хелай шутобе ки шумо бидонед. Ва ай нарх навои билет камтарак маълумот метиҳем ки дар ӯ видео ман гуфта будам, то соли нава нарх навои билет боло рафтагӣ ай ҳам душанбе, ҳам клуб, ҳам кудан, ҳам пересадка. Хай баъзеҳо ташкил қати арзонтар ёфтестиянд. Мақсад пеш барвақт мегирифтанд, арзон мегирифтанд. Ҳозир агар моҳи декабр дан бигирен ки қимат меёбем. Уже душанбе ай ҳама арзон 16,5 моҳи декабр дан клубам 18,800, 19,000, куҷандам 17,500 шидаги ай пересадка қатирам. Ва баъди соли нав уже бигем баъди соли нав 11,800, 12,000 ҳамин нархҳои моҳи январда. Ва духтурспорӣ дар аэропорт Внуково кадоме ки агар билет дошта бошад соатҳои 7 дар регистратсия, 10 парвоза Москва Душанбе, соатҳои 3-4 дар аэропорт бошанд, успед мекунанд бе ягон проблема. 2750 рублай бо айдар ки омадем. Бачаҳои тоҷикам бисёр ҳастанд ки ёрдам мекунанд. Ҳай бародарое ки мебинен билетшон харида будем, хостем дар видео дар пеши худтон ё пурсем ки чанд қа пеш харида будем ва ҳозир чӣ хелай нархи навои билет. Салом алейкум ака. Алейкум салом. Салом алейкум мардум. Подписчикои Акай Абдулло, моро амрӯзия подписчикиш будем. Боварӣ кардем, хай то набини 100% бовариш надоштем. Гирифтем на ба худо 2 соат шуда хати мондами аэропортай. Максимална дастгирӣ мекунад. 22 у моҳ билетамо барвақттар ки гирифта будем, 11000 гирифтем. 12000 нашуд коғази духтур ковид амҷа балим дуромада барвар уже бачаҳо меган. Мақсад ки анализ мекуре айдаҳо айбини гирифтана. Ягон ҷо хини надора. Хай иншаллоҳ ки подписаться кне, лайка ба шита бизане. Дига матарафа. Ҳама зинда боша, мардуми ғариб аз ин муҳоҷир ягон чӣ багӣ. Салому алайкум. Тамом. Иншаллоҳ ки зангирӣ мерӣ. О, насиб биёед туй да хона биёед иншаллоҳ. Хона ки ҷода. Хай ка адресша номеру майли хай биёед. Туй да биёед. Тоҷикистон ба пеш. Боше ҳаматон. Ба проверка чӣ хел будака? Проверка то обеда русимо барвақтар омадем, я тишина буд ба ними қариби бега уже ҳам хели кофтест яна хай смотряй ранг рӯй ами чистонайда хтон. Ях баъзе одаморо ай психология инаму ба пешон чанд бур гузаштем мақсад намепарсанд. Хайм натарсем қапидан дак менадоре муомила кне ҷошда ки проблема калон меша. Проблема муомила кне хутарай ба хайрай. Хай ҳама каса зинда сарбаланд респект Акай Абдулло. боше яко.